истиқлолият мазҳари ормонҳои таърихӣ, шиносномаи байналмилалӣ, замонати ҳастии воқеӣ ва бо шарофати миллат аст. эмомалӣ раҳмон. маркази маъмурии вилояти хатлон, шаҳри Бохтар дар ҷанубу ғарби Тоҷикистон, дар соҳили дарёи Вахш, дар баландии 428 метр аз сатҳи баҳр ҷой дорад. он дар 100 километрии шаҳри Душанбе, дар водии Вахш доман густурда, пас аз Душанбеву Хуҷанд, сеюмин шаҳри бузурги Тоҷикистон маҳсуб меёбад. шаҳри Бохтар бо назокату зебоӣ ва хиради азалии мардуми заҳматқаринаш дар Тоҷикистон ва бурун аз он маъруфу шӯҳратёр аст. بختار дар таърихи начандон дур шаҳри Бохтар бо номи Қурғонтепа ёд мешуд. тибқи таърихномаҳо садаи 17 номи Қурғонтепа баргирифта аз қалъаест дар тепае ки дар маркази шаҳр дар миёни ҷӯйбор ва ҷӯйхонум ҷой гирифтааст. ба андешаи бостоншиносон ин тепа ҳанӯз дар замони салтанати кушониён ҳам вуҷуд доштааст. бинобар бозёфтҳои бостоншиносӣ шаҳр дар ҷои Бохтар ҳанӯз дар аҳди кушониён дар қарнҳои 1 ва 4 милодӣ шӯҳратёр буд. тибқи маълумоти таърихӣ ва осори ҷуғрофӣ ин қаламрав дар аҳди кӯҳан бо номи Леваканд ёд мешуд. он то асри 7 дар сарзамини мо яке аз ободтарин шаҳрҳои Вахш маҳсуб меёфт. аз нигоҳи таърихӣ Бохтари қадим номи қадимии Балх низ ба ҳисоб рафта, қаламраваш ҳамчун вилояти таърихӣ қисматҳои марказӣ, ҷанубӣ ва шарқии Тоҷикистони имрӯзаро фаро гирифта, дар асрҳои миёна ва минбаъд тобеи хатлон ва ҳокимони қубодиён буд ва таърихан дар ҳудуди шаҳрҳои қадимии Вахш, Леваканд ва Ҳаловард қарор доштааст. ёдгории таърихии теппаи Қурғон то ҳанӯз пойбарҷост. он дар ҳама давру замон ба ҳокимони минтақаи Бохтар хизмат мекард. баландии теппа дар гузашта ҳамчун дидбонгоҳи марзбонон ва сипоҳиён истифода мегардид. Бохтар истиқлолияти давлатӣ ва айёми шукуфоӣ
дар ҳаёту рӯзгор ва рушду ташаккули маърифати мардуми бохтар нақши боризе гузошт. даврони нав ва сиёсати хиратмандонаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба шаҳри Бохтар умри дубора бахшид ва ба ин сарзамини кӯҳанбунёд нафосату назокати тоза эҳдо кард. шаҳри Бохтар симои худро ба куллӣ тағйир дод. дар ин айём дар шаҳри Бохтар як қатор иншоотҳои хурду бузург дар як муддати кӯтоҳ сохта ба истифода дода шуданд. тағйироти куллӣ дар самти рушди соҳаҳои мухталифи хоҷагии халқи шаҳр ба амал омад. шаҳр ободу зебо гашт, шаҳоматаш афзуд. фаъолияти корхонаҳои саноатӣ пурсамар гардид. алҳол шаҳри Бохтар яке аз шаҳрҳои саноатӣ тиҷоратии мамлакат ба шумор меравад. шаҳри Бохтар яке аз шаҳрҳои саноатӣ тиҷоратии мамлакатамон буда дар он зиёда аз 132 000 аҳолӣ истиқомат, кор ва фаъолият намуда истоданд. шаҳри Бохтар ҳамчун маркази маъмурии вилояти Хатлон дорои симои меъмории миллӣ, тамоми инфрасохтори зарурӣ барои рушди соҳибкорӣ, таъмини зиндагии шоиста барои шаҳрвандон, тамоми шароитҳо фароҳам оварда шуданд. рушди соҳаҳои хоҷагии халқи шаҳр низ мунтазам рӯ ба инкишоф ниҳода, сол аз сол нишондиҳандаҳои иқтисодию иҷтимоии шаҳр афзуда, сатҳи некоҳволии сокинони шаҳр баланд шуда истодааст. рушди соҳаи саноатӣ омили асосии беҳдошти рӯзгори мардум аст. фаъолияти корхонаҳои саноатӣ қадамҳои устувору судманд барои рушди минбаъдаи тамоми соҳаҳои хоҷагии мамлакат заминаи боэътимод гузошта ба баланд гардидани сатҳи зиндагии сокинони ҷумҳурӣ мусоидат хоҳад кард. бояд қайд кард, ки танҳо дар 5 соли охир дар ҳудуди шаҳр зиёда аз 20 коргоҳ ва корхонаҳои нави саноатӣ таъсис ёфтанд, ки бештари онҳо бо ширкати бевоситаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ифтитоҳ ёфта, истеҳсоли маҳсулоти воридоти ивазкунанда ба роҳ монда шудааст. вобаста ба рушди соҳаи саноати шаҳр бояд гуфт, ки дар шаҳр зиёда аз 58 корхона ва коргоҳҳои истеҳсолӣ ба қайди давлатӣ гирифта шуданд, ки самти фаъолияти 21 корхона ба истеҳсоли маҳсулотҳои хӯрокворӣ, 22 корхона ба истеҳсоли маҳсулотҳои дузандагӣ, 12 корхона ба истеҳсоли масолеҳҳои сохтмонӣ ва дигар самтҳо аз қабили истеҳсоли трансформатор, дучарха, ҷӯроб ва дигар масолеҳҳои саноати сабук нигаронида шудаанд. рушди соҳаи саноати шаҳр агар гирем дар танҳо 5 соли охир зиёда аз 3 маротиба афзуда, шумораи корхонаҳо аз 47 корхона ба 58 адад расонида шудааст. шумораи кормандони соҳа низ 2 баробар афзуда, музди меҳнати онҳо ба 2500-3000 сомонӣ баробар шудааст. боиси қайд аст, ки тавассути ворид намудани хатҳои технологии муосир, ба роҳ мондани ҳамкориҳои самарабахш бо шарикони рушд, сифати маҳсулотҳои истеҳсолнамудаи саноатчиёни шаҳр беҳтар гардида, дар бозорҳои минтақа харидорони худро пайдо намуданд. номгӯи маҳсулотҳои саноатӣ
ба 91 адад расонида шудааст ки нисбат ба соли 2020 4 баробар афзудааст. дар шаҳри бохтар дар масоҳати 6.9 гектар минтақаи саноатӣ мавҷуд аст ки дар он бештар аз 10 коргоҳ ва корхонаҳои истеҳсолӣ фаъолияти пурсамар дошта бозорҳои дохилӣ ва шаҳру ноҳияҳои мамлакатро бо маҳсулоти хушсифат таъмин мекунанд. фаъолияти хуб ва босамари ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди бохтар шифер шаҳодати он аст ки муассисонаш аз илми муосир ва фарҳанги тиҷорат ба хубӣ бархурдоранд. корхонаи шифербарории ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди бохтар шифер 4 сол аст ки фаъолияти пурсамар дорад. он 24 марти соли 2021 ба фаъолият пардохтааст. бояд қайд кард ки 2 ноябри соли 2022 дар назди ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди бохтар шифер корхонаи нави истеҳсолӣ ба фаъолият пардохт. корхона ба истеҳсоли шиферҳои азбистӣ, тунукагӣ, нахҳои шишамайда ва қубурҳои азбистӣ бо қутрҳои гуногун машғул аст. корхонаи мазкур бештар аз 50 нафар коргар дорад ки ҳамагон соҳибкасбанд. таҷрибаи зиёди амаливу назариявӣ доранд. дар шафати корхонаи мазкур боз як корхонаи дигар 8 ноябри соли 2024 барои фаъолияти минбаъда ва васеъ гардондани самти фаъолият ба кор пардохт. корхона ба истеҳсоли шифери тунукагӣ машғул аст. корхона 4 сардхона дорад ки барои нигоҳ доштани меваю сабзавот чун себу лимӯ ва сабзӣ пешбинӣ шудааст. тибқи маълумот, айёми фаъолияти пурмаҳсули худ корхона таҷҳизоти наву муосирро аз Туркия ва Ҷумҳурии Мардумии Чин ворид кардааст. фаъолияти ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Кота Глобал хеле пурсамар аст. коркарди ашёи хом ва истеҳсоли маҳсулоти ниҳоӣ хоса дар бахши афзалиятноки иқтисод, саноат, бунёд ва ба истифода додани иқтидорҳои нави истеҳсолии дорои технологияҳои муосир дар ин раванд мавқеи муҳимро ишғол менамояд. сехи дӯзандагии ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Кота Глобал бештар аз 30 нафар занону духтаронро ба ҳам муттаҳид ва бо ҷойи кори доимӣ таъмин кардааст. мунира маҳмадшоева аз зумраи онҳост. ӯ 3 сол боз дар сехи дӯзандагӣ кор мекунад. ба интихоби касбу ҳунар бо ҷиддият ва мулоҳизаи тамом бояд нигарист, изҳор медорад ӯ. зеро дар ҳама ҳолат интихоби дурусти касбу ҳунар амсоли ҳаводиси азалӣ минбаъд сарнавишт ва тамоми умри инсонро муайян мекунад. яъне ҳар ки ҳунар дорад манфиат ёбад ва нафъ расонад, саодат ёбад ва соҳиби мақом гардад. ман 3 солае ки дарам инҷа кор мекунам. маошмон соза, коромон соза, шим медузем, кастум медузем. ман таҳсилоти ибтидоии маълимаам коркардагӣ ҳастам. боз ҳам дузандагӣ маъқул буд, бо дузандагӣ кор кардистам. заноне ки хонашин ҳастанд марҳамат биёянд, ёд бигиранд, дузандагӣ кунанд, ҳар моҳ маоша гирифта сатҳи зиндагишонро пеш баранд. сехи дӯзандагӣ бо духтани сару либоси ҳарбӣ
ва сару либоси ягонаи мактабӣ барои хонандагони макотиби таҳсилоти умумӣ машғул аст. амали чеварони ҳунарманд ки дар ин ҷо фаъолият мекунанд бори дигар собит месозад ки зи касби даст беҳтар ҳосиле нест. дар корхона тамоми шароити муосир фароҳам омада, он бо техника ва технологияи наву замонавӣ ва таҷҳизоти навтарин муҷаҳҳаз гардидааст. корхонаи мо аслан корхонаи дӯзандагӣ мебошад. аз соли 2019 таъсис ёфтааст. чихеле ки шумо шоҳид гашта истодед, имрӯз корхона бо пуррагӣ фаъолият дорад. корхона аслан бо духти либосҳои ягонаи мактабӣ, либосҳои низомӣ, умуман аз тарафи харидорон чӣ фармоише ки шавад, корхона метавонад онро духта ба истифода диҳад. корхонаи мо аслан барои таъмини ҷойҳои кории доимӣ курси кӯтоҳмуддати омӯзишӣ барои духти либосҳои мактаби низомӣ ташкил кардааст. айни ҳол корхонаи мо имсол бо шуъбаи маорифи шаҳри Бохтар шаҳрномабандӣ кардааст барои таъмини либоси ягонаи мактабӣ бо 9 муассисаи мактабӣ ва муассисаҳои таълимии ноҳияҳои гирди атрофи шаҳри Бохтар низ хизматрасонӣ кунад. корхона сехи тарроҳӣ ҳам дорад. дар ин ҷо бо буришу пора кардани матоъ машғуланд. мавриди қайд аст ки тамоми маҳсулот, ашёи хом ва матоъе ки дар корхонаи мазкур коркард мешавад, аз дохили мамлакат аз шаҳрҳои хуҷанду исфара ба корхона оварда мешавад. маъмулан рушду ривоҷи ҳама гуна самтҳои фаъолияти тиҷоратӣ аз маърифат ва дониши афроди хиратманду соҳибкасб сарчашма мегирад. афроди ҳушманду худшинос пайваста талош мекунанд то дар рушду нумӯ ва сарсабзию хуррамии диёр саҳми худро гузоранд. далели ин гуфтаҳо фаъолияти босамари ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди акобир аст. корхонаи мазкур 27 октябри соли 2021 бо ширкати асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба фаъолият шурӯъ кардааст. дар корхона тамоми шароити муосир фароҳам омада, он бо техника ва технологияи наву замонавӣ ва таҷҳизоти навтарин ҷиҳозонида шудааст. бештари мутахассисону коргарони корхонаро ҷавонон ташкил медиҳанд, ки фаъолияти хубу назаррас доранд. корхона ҳамагӣ 4 сол мешавад ки фаъолият мекунад, аммо бо намунаҳои зебову олии ҷиҳози хона, ҷевону роҳаткурсӣ ва фаъолияти ҷавонони гулдасташ дар шаҳр ва бурун аз он маъруф аст. онҳоро чун устоҳои моҳиру гулдаст ва зебоиофар медонанд ва эҳтиром мекунанд. самти асосии фаъолияти ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Расули Валӣ истеҳсоли маҳсулоти хӯрокворӣ ва маводи ниёзи мардум аст. сехи истеҳсоли маҳсулоти макаронӣ бо маҳсулоти латиф ва покизааш дар Бохтар ва бурун аз он маъруф аст. корхона бештар маводи ниёзи мардумро истеҳсол менамояд, ки дар шаҳр ва берун аз он низ харидорони зиёд дорад. вобаста ба расидан ба яке аз ҳадафҳои олии мамлакат ин ҳам бошад рушди соҳаи озуқаворӣ дар мамлакат дар шаҳри Бохтар чораҳои зарури андешида шуда, новобаста аз он ки масоҳати заминҳои корам кам ҳам бошад, аммо кишоварзони шаҳри Бохтар аз ин заминҳо самаранок истифода намуда ҳама сола то 3-4 ҳосил ба даст меоранд.
махсусан хоҷагидорони маҳаллаи ғайрати шаҳри Бухтар дар давоми ҳамаи фаслҳои сол бозорони на танҳо вилоят, балки тамоми мамлакатро бо маҳсулотҳои тару тозаи барвақтӣ таъмин намуда истоданд. ҳамчунин дар ҳудуди шаҳр зиёда аз 3 адад боғҳои интенсивӣ ташкил карда шуданд, ки айни замон фаъолияти пурсамар дошта боиси кам шудани маҳсулотҳои воридотӣ гардидааст. шаҳри Бохтар ҳамагӣ 500 гектар заминҳои корам дорад. новобаста ба ин, рушди соҳаи кишоварзӣ бемайлон таъмин мегардад. хусусан кишоварзони маҳаллаи ғайрат бозорҳои шаҳри Бохтар ва пойтахти мамлакатро тамоми сол бо сабзавоти тару тоза таъмин мегардонанд. агар меҳнат ҳамин боигарии инсоният бошад, замин модари башарият аст. ба ҳамин хотир вобаста ба таъкидҳои пешвои муаззами миллат кишоварзони шаҳри Бохтар ҳаракат мекунанд, ки ягон ваҷаб замин бе кишт намонад. дар баробари ин бояд қайд кард, ки ҷиҳати афзун намудани маҳсулоти истеҳсоли кишоварзӣ дар ҳудуди шаҳр дар ҳамаи заминҳое ки аз кишти асосӣ холӣ мешавад, кишти такрории зироатҳо гузаронда мешавад. дар баробари ин ҷиҳати таъмини аҳолӣ ва бозорҳои шаҳр зиёд намудани сабати истеъмолӣ ва таъмин намудани аҳолӣ ва бозорҳо бо сабзавоти тару тозаи аз ҷиҳати экологии тоза дар ҳамаи бахшҳои хоҷагидорӣ дар ҳудуди шаҳр зиёда аз 50 гектар заминҳо, қитъаҳои замин зери плёнка бунёд гардидааст. маҳаллаи ғайрат бо сокинони меҳнатқарину заҳматдӯсташ маъруф аст. боигарии мардум аз меҳнати ҳалол, файзи замин ва муҳаббат ба диёр бармеояд, изҳор медорад Юнусалӣ Азимов. Юнусалӣ Азимов 60 сола аст ва 30 сол боз бо кишоварзӣ машғул аст. ӯ дар якҷоягӣ бо пайвандонаш дар масоҳати 3 гектар замин бодирингу помидор ва карам парвариш карда дар як мавсим то 2 се ҳосил мегирад. табиист, ки дар кори обчакорӣ ба ӯ пайвандону фарзандон кӯмак мекунанд. ба ҷуз сабзавоти тару тоза дар 1 гектар замин боғи зардолу ҳам сабз кардаанд. асосӣ самти мо сабзавотҳои барвақтӣ, аз ҷумла бодирингу помидор. мо метавонем ки дар як рӯз адами маҳаллаи ғайрат дар назар дорем, дар умум як 10 тонн бирем бурорем, бозор мебурорем. ҳамин помидорро як бехш 5-6 кило ҳосил метиҳанд. сортшон ҳаётай. дар замин машаққат кор мекунӣ, ки замин мешавад. ҳамин замин ба замин гуфта намешавад. дар замин меҳнат мекунӣ, ки ба даст меёд. ино ҳамаш меҳнате аст, меҳнат катиб мешавад. дар асли хел намерӯяд. барои чанд қадар барои помидор мо моҳи ноябр шабидагистем. 1 тонн зиёд кумур алов кардагистем. раҳмат ҷаноби олида, ки ҳамин заминҳоро деҳқон дастодагӣ ҳастанд. сидқан меҳнат мекунем мо дар замин. хеле намешавад, меҳнат намешавад. 30 сол шуди кор катиб вобастаем. 2 бор 3 бор ҳосил мегирем. ман ҳамин 30 сол 35 сол шудааст, ки бо ҳамин замин саркор дорем. дар оила мо 4 келин дорам. қати мана шавҳарам калонтари ҳамин хонадон. ҳамаи мо бо ҳамин зироаткорӣ машғулем. помидор, бодиринг, карам ана мебинед, балгари кати. мо ай фоидаи ҳамин зиндагимона пеш мебарем, бо зиёдиёша бурда ба бозоро пешкаш мекунем ба мардум.
дигаргуниҳои назаррасу комёбиҳои зиёд дар соҳаҳои гуногун ки таи солҳои охир дар шаҳри Бохтар ба вуқӯъ пайвастанд, гувоҳи онанд, ки дар заминаи баланд бардоштани сатҳи маънавиёту илм дар пайвастагӣ бо ҷомеаи мутамаддин, эҳё ва тараққиёти иқтисодиёт ба даст омадааст. дар замони соҳибистиқлолӣ маркази маъмурии вилояти Хатлон шаҳри Бохтар симои меъмории худро куллан дигар намудааст, ки кӯчаву хиёбонҳо, биноҳои баландошона, инчунин коғҳои фарҳангиву фароғатӣ, кӯчаву хиёбонҳо ободу зебо бо нав шудаанд. Инчунин дар шаҳр биноҳои баландошона бо санъати баланди меъморӣ, шаҳрсозӣ ва дар назди биноҳои баландошона майдончаҳои бозии кӯдакон, корхонаҳои саноативу боғҳои фарҳангиву фароғатӣ ба мавриди истифода қарор дода шудаанд, ки ин ҳама аз тинҷу амонӣ ва соҳибистиқлолии давлат мебошад. дар доираи ҷашнгирии 35-солагии истиқлоли давлатӣ дар шаҳри Бохтар 300 адад бинову иншоотҳо ба нақша гирифта шудааст, ки дар 3 соли охир 184 адади онҳо мавриди истифода қарор дода шудаанд ва зиёда аз 100 адад бинои иншоотҳо бо маром идома доранд. таи 5 соли охир дар шаҳри Бохтар бештар аз 300 бинои замонавии баландошёна ва иншооти таъиноти гуногуни иҷтимоӣ қомат афрохт. ин амал ҳусни шаҳрро куллан дигар намуд ва симои меъмории миллии муосирро соҳиб гардид. то ҳанӯз сохтмони биноҳои истиқоматии баландошёна дар шаҳри Бохтар идома дорад. мардуми бедордилу ҳушманд талош меварзанд то бо меҳнату заҳмати бошуурона фаъолияти пурсамар саодати хеш ва мамлакатро таъмин созанд. бинои кохи фарҳанг ва маркази иттилооти шаҳри Бохтар далел аз санъати баланди меъморист. кохи фарҳанг ва маркази иттилоотии шаҳри Бохтар маркази шаҳрро шукӯҳу шаҳомати тоза бахшидааст. бино хеле зебост. дохили он бо тарҳу шакли муосир ва нақшу нигори миллӣ зинат ёфтааст. он 28 майи соли 2020 мавриди истифода қарор гирифт. айни ҳол дар кохи фарҳанг ва маркази иттилоотии шаҳри Бохтар 38 нафар коргар фаъолият дорад. чунин бино бо чунин шаҳомату зебоӣ барои мо як орзу буд, изҳор медорад сармутахассиси шуъбаи фарҳанги шаҳри Бохтар Боймурод Саидалиев. айни замон дар назди шуъбаи фарҳанги шаҳри Бохтар 13 адад муассисаҳои фарҳангӣ арзи вуҷуд доранд ва ҳамзамон 16 адад ёдгориҳои таърихӣ аз таъриху фарҳанги кӯҳани шаҳри Бохтар бозгӯкунанда мебошанд. дар мисоли қалъаи яъне теппаи таърихи Қуръон дар нигоҳи сайёҳию дар нигоҳи меҳмонони хориҷӣ бисёр назарҷалбкунанда мебинем ва бояд гуфт ки таърихи шаҳри Бохтар хеле гуфтем бо намии ёдгориҳои таърихияш бою ғанӣ аст. хушбахтона ки шуъбаи фарҳанги шаҳри Бохтар дар маркази маъмурии вилояти Хатлон воқеъ гардидааст. дар якҷоягӣ бо ҳунармандони зиёди вилояти Хатлон бисёр чорабиниҳои фарҳангиро аз ҷумлаи озмунҳои ҷумҳуриявӣ аз ҷумлаи фестивалҳо ки бо иштироки
бисёри меҳмонону сайёҳон гузаронида мешавад, дар шаҳри Бохтар баргузор карда мешавад. чӣ хеле ки мо шоҳид ҳастем, сар карда аз ҷашнҳои миллии саъда, тиргону меҳргону наврӯзи байналмилалӣ дар як сатҳи баланд баргузор мегардад. дар даврони соҳибистиқлолӣ маркази вилояти Хатлон яъне шаҳри Бохтар соҳиби биноҳои хуби фарҳангӣ ба монанди бинои театри вилоятии мусиқии масакавӣ Ато Муҳаммадҷонов, бинои осорхонаи вилоятии ба номи Авасто, бинои осорхонаи вилоятӣ ба номи Шамсиддин Шоҳин, бинои мактаби санъати бачагона ва биное ки мо имрӯз дар ин ҷо қарор дорем, ки бо иштироки бевоситаи пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон кушода шудааст, бинои Кохи фарҳанг ва маркази иттилоотӣ. ин ҳам як таваҷҷӯҳи роҳбарияти ҳукумати мамлакат дар соҳаи фарҳанг мебошад, кушода шудаанд. бинои театри вилоятии мусиқии мазҳакавӣ ба номи Ато Муҳаммадҷонов дар маркази шаҳри Бохтар ҷой гирифтааст. он тимсоли зебоӣ, шаҳомат ва шукӯҳи ҳунар аст. санъату ҳунар, мактаби беназири ҳунармандон, санъати зебои театрии гузаштаву имрӯз, шаҳодати афкору хиради олӣ, маданият ва ҷаҳонбинии васеъи мардуми мост. дар замони соҳибистиқлолии ватан имрӯз шаҳри Бохтар маркази маъмурии вилояти Хатлон симои худро тамоман дигар кард, зиро маҳз бо ташаббус ва ҳидоятҳои пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иншоотҳои зебову барҳаво дар шаҳри Бохтар сохта ва истифода дода шуд, ки имрӯз бо ташаббус ва иштироки бевоситаи пешвои муаззами миллат якчанд иншоотҳо, биноҳои баландошонаи истиқоматӣ, тарабхонаҳо, коғҳои фарҳангӣ, боғҳои истироҳатӣ, аз он ҷумла ин бинои муҳташами театри вилоятии мусиқии масакавӣ ба номи Ато Муҳаммадҷонов дар шаҳри Бохтар як зебоиро боз ҳам дучанд кардааст. бо иштироки бевоситаи пешвои муаззами миллат ин боргоҳи ҳунар кушода шуд ва мо аҳли ҳунар аз ин ғамхориҳои пайвастаи пешвои муаззами миллат дар ҳама самтҳо ки назари нек доранд, нигоҳи нек доранд ва дар ҳама самтҳо талош меварзанд ки ҳама самтҳо фаъолияти хуб дошта бошанд ва барои фаъолияти ҳама қишрҳои ҷомеа чунин шароитҳои зеборо фароҳам овардааст. моро месазад ки шукр аз ин ободиҳо бикунем, моро месазад ки бо ин ободиҳо ифтихор дошта бошем, зеро миллати тоҷик аз қадим зебоипараст аст, зебоидӯст аст ва бунёдкор аст, ободкор аст. санъату ҳунар, хираду зебоӣ чун нури хуршед пайваста ҷовидонист. подоши ҳама амали нек ва зебоӣ пирӯзиҳост. истиқлолияти давлатӣ чун як волотарин рукни бунёди озодии инсон ва ҷавҳари асосии ҳаёт дар андешаву афкори мо таҳаввулоти ҷиддӣ ворид кард. моро ба асли хеш баргардонд, моро бо худ шинос кард. изҳор медорад директори театри вилоятии мусиқии мазҳакавӣ ба номи Ато Муҳаммадҷонов Отахон Саидзода. дар ҳама давру замон, дар ҳар як ҷамъият, китобхонаҳо яке аз муҳимтарин марказҳои нашри илм, маърифат
ва рушди илму фарҳангу дониш ба шумор меравад. зеро китобхонаҳо ба равшан сохтани ҳарчи бештари пажӯҳишҳои илмӣ кӯмак мекунанд. мероси тафаккури инсониятро дар илму донишҳои гуногун ҳифз дошта, роҳи огаҳӣ ва шинохти донишҳои мухталифро осон месозад. инсоният дар тӯли таърих ва дар тамаддунҳои мухталиф муҳимияти илму донишро дарк карда, барои пешрафти илм ба иқдоми мухталиф, аз ҷумла ба бунёди китобхонаҳои азим ҳиммат гумоштаанд. аз ин рӯ дар айёми соҳибистиқлолии мамлакат ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон рушди анъанаи китобдориву китобхониро яке аз самтҳои умдаи сиёсати фарҳангии хеш қарор додааст. китобхонаи марказонидашудаи шаҳри Бохтар номи Камоли Хуҷандиро дорад. он бо тарҳу шакл ва миқдори китобҳои илмиву оммавӣ, техникӣ ва шумораи зиёди хонандагонаш гуфтаҳои болоро тақвият мебахшад. китобхонаи марказонидашудаи шаҳри Бохтар бо миқдори китобҳои илмиву бадеӣ, шумораи зиёди хонандагон ва фаъолияти самимонаи кормандонаш намои хираду дониши азалии мардуми Бохтар аст. сафи муштариёнаш низ меафзояд, зеро китобхона на танҳо ҷойи мувофиқ барои мутолиа, балки муҳити созгори шиносоӣ бо олами китоб, хониш, дарёфти адабиёти дилхоҳ ва дунёи беканори илму маърифат ба шумор меравад. маърифату бедорӣ ва худшиносӣ аз омӯзиши пайваста ва мутолиаи зиёди китоб ба даст хоҳад омад. китоб чун падидаи фарҳангӣ ва умдатарин нерӯи тамаддуни башарӣ барои нигоҳ доштану аз як насл ба насли дигар интиқол додани хотираи таърихӣ нақши бузург мебозад. соли 2025 соли фарҳанги китобхонӣ эълон гардид ки ин ҳам бошад дар заминаи паёми асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ки дар суханрониҳояшон иброз намуданд ки фарҳанг ҳастии миллат аст ва инчунин мутолиаи китоб асабро ором менамояд. мо низ китобдорон кӯшиш ба харҷ менамоем ки ҳамарӯза насли наврасу насли ҷавону насли калонсолро умуман ҳамаи аҳли ҷомеаро ба мутолиаи китоб ҷалб намуда бошем. огаҳӣ аз таърихи гузаштагон, маданияту фарҳанг ва рӯзгори озодаи мардум беҳтарин фазилати инсонист. волотарин намунаи шоҳкориҳои ниёгон, таъриху тамаддун, ҳунару эҷоз ва паҳлӯҳои арзишманди мардуми моро дар муассисаи давлатии осорхонаи таърихии кишваршиносии вилояти Хатлон ба номи Авесто метавон тамошо кард. сабақи таърих муқаддас, пандомӯз ва басо наҷиб аст. омӯзишу эҳтиром ва арҷ гузоштан ба он мояи хирад ва пирӯзист. зеро донистани таърихи ватан худ ифтихор аст. бозёфту нигораҳои нодир аз ҳаёту рӯзгор, санъату ҳунар ва маданияти волои мардуми сарбаланд дар тӯли солиёни зиёд то имрӯз барои насли имрӯз қиссаҳои диловез мекунад.
бозёфтҳои гуногун аз қарнҳои гузашта дар худ ҳикояҳои рӯзгорро нуҳуфтаанд. از نگاه تاریخ اگر نظر اندازیم شهر بختر شهر قدیمه می باشد که پیش از عصر یک میلادی شهر که تپه‌ای که می‌بینید با خاک با دست ساخته شدگی که در اون وقت یکم تکنیک و تکنولوژی نبود. بلندی همین تپه 140 متر بود. پهمی دیوارها گرد اطراف همین تپه پهمیش 12 متر بود که آزادانه یک اسب و عربه گرد میگشت. برای چی همین تپه را با خاک کشیده؟ وقتی که شهر که در جای همواری بود راه ابریشم بود از تمام خیتای هندوستان افغانستان به اینجا سودا می اومدن. мардуми бохтар меҳнатдӯсту заҳматкаш ва ташаббускоранд. мероси гузаштагонро пос медоранд. дар ҳунар мекӯшанду анъанаву суннатҳои наҷиби гузаштагонро эҳё мекунанд. ин як амри табиист, зеро пос доштани ҳунари ниёгон, омӯзиш, эҳтирому арҷ гузоштан ба он аз фазилатҳои хуби мардуми мост. бо иқдоми афроди худшинос дар маркази шаҳр мағозаи армуғони ҳунарҳои мардумӣ барои меҳмонону сайёҳони дохилу хориҷи кишвар дарашро боз кардааст. ҳар як меҳмон ва ё сайёҳи бурунмарзӣ метавонад латофату назокати ҳунармандони гулдастро тамошо ва армуғони дилхоҳашонро харидорӣ намоянд. дар тарбияи насли наврас ҳамчун шаҳрванди ояндасози мамлакат ҳар як низом, ҳар як дарсу сабақу таълим ва омӯзиши илми наву муосир нақши муҳим мебозад. таҷрибаву омӯзиш ва сабақи муосир бо тарзу усули шавқовар ба омӯзгорону устодони соҳибкасб ҳамзамон ба низому барномаи замонавии дабистон вобастагии қавӣ дорад. муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 16 шаҳри бохтар аз ин гуфтаҳо бархурдор аст ва метавонад дар тарбияи хонандагон, ташаккули шахсияти наврасон ва ҷаҳонбинии онҳо нақши бориз гузорад. вобаста ба рушду нумӯи соҳаи маориф ҳамасола аз тарафи ҳукумати кишвар хосатан аз тарафи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистони муҳтарам имомалӣ раҳмон ғамхориҳои зиёде роҳандозӣ карда мешавад. ҳамзамон дар ҳошияи дастури супоришҳои пешвои муаззами миллат мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлати шаҳри бохтар низ тасмим гирифта баҳри рушди соҳаи маориф ҳамасола кӯшиш ба харҷ медиҳанд. айни замон дар ҳудуди шаҳри бохтар дар заминаи 2 адад муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ рақамҳои 8 ва 6 сохтмони биноҳои иловагӣ бо маром идома дорад ва бинои иловагӣ муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 6 дар арафаи анҷомёбист ва рӯзҳои наздик ба истифода дода хоҳад шуд. ва ҳамзамон тибқи дастури супоришҳои пешвои муаззами миллат ки дар паёми навбатиашон барои сохтмони зиёда аз 1000 адад муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ ва 800 адад муассисаҳои томактабӣ дастури супоришҳо дода буданд, дар маҳаллаи ҳаёти нав низ сохтмони бинои муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ дар рӯзҳои наздик
оғоз карда мешавад. ма боварӣ комил дорем дар ҳолати ба истифода дода шудани чунин муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ сатҳи сифати дониши хонандагон дар шаҳр беҳтару хубтар хоҳад гардид. яке аз ҳадафҳои асосии истиқлолияти миллӣ тарбия ва такомули ҳамаҷонибаи инсон, хоса тарбияи насли наврас ва ҷавонон маҳсуб меёбад. дар ин самт мактабу маориф нақши асосиро мебозад. маорифро асоси рушду тараққиёти ҳар як давлату миллат ба қалам медиҳанд. бе рушди соҳаи маориф пешрафту рушди ҷомеаро тасаввур кардан ғайриимкон аст. дар ин муассиса зиёда аз 600 хонанда дар ду баҳс таҳсил менамоянд ки омӯзгорони соҳибтаҷриба ба онҳо дарс медиҳанд. омӯзгорон кӯшиш менамоянд ки ба хонандагон дарсҳои хуб дода онҳоро дар олимпиадаҳо ва озмунҳои ҷумҳуриявие ки дар сатҳи баланд доир гардиданд онҳоро тайёр намоянд. кормандони шуъбаи маорифи шаҳри Бохтар тамоми саъю кӯшиши худро ба он равона месозанд ки насли наврас ва хонандагон аз таълиму тарбият дур набошанд. рушди ҳамаҷонибаи ҷомеа ва умуман ояндаи мамлакат ба вазъи соҳаи маориф вобаста аст. изҳор медорад сармутахассиси шуъбаи маорифи шаҳри Бохтар Ҷаъфар Баротов. оё метавон шодиву сурур ва лаҳни ширину самимонаи кӯдаконро нодида гирифт? беҳтарин айём барои донишандӯзӣ ва тарбияву такомули шахсият даврони кӯдакию наврасист. кӯдакон бояд дар ҷаҳони зебоӣ, бозӣ, дунёи афсонаву тасаввуру хаёлот ва эҷодиёт зиндагӣ намоянд. маърифату ҷаҳонбинӣ ва одоби ватандориву худшиносӣ аз ҳамин айём сарчашма мегирад. аммо барои сабақ ва дарси хуб омӯзгоре мебояд бо таҷриба ва соҳибкасб. ин нукта пайваста дар суҳбату машварати мураббиёни соҳибмалакаи муассисаҳои давлатии таълимии томактабии шаҳр таъкид мегардад. дар шаҳри Бохтар муассисаҳои давлатии таълимии томактабии Наврӯз, Парасту ва Савсан амал мекунанд ки кӯдакони синну соли томактабиро ба таълиму тарбия фаро гирифтаанд. ба онҳо мураббиёни соҳибкасб ба ҷуз забони тоҷикӣ, забонҳои русӣ ва англисиро низ меомӯзонанд. ҳадафи асосии муассисаҳои давлатии таълимии томактабӣ инкишоф додани шавқу завқи кӯдакон ба омӯзиши забонҳои хориҷӣ, эҷодкорӣ, амалӣ сохтани барномаҳо ва хадамоти иловагии таҳсилотӣ ба манфиати шахсият, ҷамъият ва давлат аст. дар айёми соҳибистиқлолии мамлакат пешвои муаззами миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон тамоми имконияту шароитро ба насли имрӯзи мамлакат фароҳам овардаанд ки минбаъд насли наврасу навомӯз танҳо илму ҳунар омӯхта дар оянда чун як фарди комилу худшинос, дорои ахлоқи ҳамида ва ватандӯсту хештаншинос ба камол расад. мо мураббиёну омӯзгорон басо сарфарозем ки дар айёми соҳибистиқлолии мамлакат кору фаъолият дорем ва хеле хушбахт ҳам ҳастем ки дар ин айём ба насли наврас дарси ватандориву хештаншиносӣ мегузарем. изҳор медорад мудири муассисаи давлатии таълимии томактабии Савсан Дилрабо Раҳимова. мақсади асосии муассисаҳои томактабӣ ин дар рӯҳияи
баланди хештаншиносӣ ватанпарастӣ тарбия намудани насли наврас мебошад. мо омӯзгорон кӯшиш менамоем ки насли наврас аз тамоми илмҳои замони муосир бархурдор бошанд ва номбардори ватану миллати хеш бошанд. дар айёми истиқлолияти давлатӣ инфрасохтори соҳаи тандурустӣ рушд ёфта, дар шаҳри Бохтар беморхонаҳои нав, марказҳои саломатӣ, бунгоҳҳои тиббӣ, коллеҷҳои тиббии хусусӣ, нуқтаҳои ташхиси ултрасадо бунёд шудаанд. ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди маркази ташхисию табобатии акси шифо зодаи даврони истиқлол аст. он бо тарҳу шакли муосир бунёд ёфта, бо тамоми шароит ва таҷҳизоти муосир ҷиҳозонида шудааст. маркази ташхисию табобатии акси шифо дорои озмоишгоҳи замонавӣ, ҳуҷраҳои табиатдармонӣ, томографияи компютерӣ, рентгени рақамӣ ва 12 кати хоб барои беморони асаб мебошад. он 36 нафар мутахассисони ҷавону кордонро ба кор ҷалб кардааст. ҷавонони ҳушманду ҳунарманд созандагони ояндаанд. маркази ташхисию табобатии акси шифо дар ноҳияҳои ҳамадонӣ, шаҳри Тусу Восе ва шаҳри Кӯлоб филиалҳои худро кушодааст. тандурустию бардамӣ на танҳо саломатии ҷисмонӣ, балки ба тану рӯҳи солим, муносибати дурусту самимона ба ҳаёт ва ба атроф низ вобаста аст. тарзи ҳаёти солим, меҳнати софдилона, ғизои хубу латиф маҷмӯи омилҳои бардамӣ ва болидарӯҳист. вақти хуш ва болидарӯҳӣ пеш аз ҳама вазъи саломатии инсонро беҳтар месозад. ӯро нисбат ба атрофиёнаш самимӣ, ғамхор ва хайрхоҳ менамояд. дар муассисаи мо тамоми намуди таҷҳизотҳои тиббии муосир ҷиҳозонида шуда, мо ҳамарӯза аз онҳо истифода бурда тамоми намуди таҳлилҳои лабораторӣ ва дигар намуди таҳлилҳои лабораториро ташхис мекунем. мо ҳамарӯза аз тамоми намуди таҷҳизотҳо истифода бурда зуд, қулай ва босифат барои беморонамон хизмат мерасонем. дар муассисаи мо духтурони уролог, андролог, духтури кӯдакона, духтури занона, асабшинос ва дигар намуди табибон кор ва фаъолият менамоянд. ҷомеаи мо аз солимии миллат сарчашма мегирад. солимии миллат пешравии давлат ба ҳисоб меравад. насли ҷавону навраси шаҳри Бохтар хушбахту хушрӯзгоранд, зеро онҳо дар айёми шукуфоӣ, дар даврони соҳибистиқлолии ватан, дар рӯҳияи худшиносию ватандӯстӣ ва бедорӣ ба камол мерасанд. барои онҳо тамоми шароит муҳайёст. наврасону ҷавонон дар тамоми мусобиқаҳои варзишии шаҳриву вилоятӣ ва ҷумҳурӣ ширкат варзида, дар ин самт ба комёбиву муваффақиятҳои назаррас ноил гаштанд. албатта тамоми ин ҳама дастоварду муваффақиятҳо аз нуру сафои истиқлол аст. маҳз бо шарофати истиқлолияти давлатӣ ва сиёсати дурандешонаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, шаҳри Бохтар таи ин солҳо ба дастовардҳои бузург ноил гардид. тавассути сиёсати хирадмандонаи пешвои муаззами миллат ва қарору қонунҳои бунёдии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, шаҳри Бохтар куллан дигар гашт. он ба майдони бунёдкориҳо табдил ёфт. изҳор медорад мудири бахши кор бо ҷавонон ва варзиши шаҳри Бохтар Зайниддин Атозода. боиси ифтихору сарфарозӣ аст ки тоҷикистони бесшосои мо дар тӯли солҳои соҳибистиқлолии кишвар ба як давлати бисёр пешрафту тараққикарда табдил ёфтааст ва таҳти
сиёсати ҷавонпарваронаву варзишпарваронаи пешвои муаззами миллат имрӯз ҷавонону варзишгарони шаҳри Бухтар бо инфраструктури наву муосири яъне замонавӣ муҷаҳҳаз ҳастанд ва ёдовар бояд шуд ки дар соли сипарӣ гашта варзишгарони шаҳри Бухтар зиёда аз 35 мусобиқаҳои ҷумҳуриявию байналмилалӣ ishtirok карда сазовори 320 медал гаштанд ки мо насли ҷавон варзишгарони шаҳри Бухтар тавонистем ки бо як шукӯҳ шаҳомати хоса дар мусобиқаҳои байналмилалӣ ширкат варзида парчамбардори давлату миллат бошем. мо насли ҷавон, мо насли наврас, тамоми қишри ҷомеа сарфароз ва ифтихорманд аз он бошем ки дар даврони роҳбарии пешвои муаззами миллат, фарзонафарзанди миллат, абармарди дунёи сиёсат кору фаъолият ва зиндагӣ дорем ва ҷавобан ба ғамхориҳои пешвои муаззами миллат танҳо аз мо насли ҷавон як чиз талаб карда мешавад ки дониш хуб дошта бошем ва ба қадри сулҳу суботу пешравии Тоҷикистони азизамон расида бошем. Бохтар шаҳри Бохтар ободу хуррам ва мардумаш хушбахту бахтиёр аст. шоми Бохтар басо зебову дилрабост. шаҳр чароғон аст. кӯчаву хиёбон ва майдону гулгаштҳои шаҳр тозаву озодаанд. фаввораҳои зебо ҳусни шаҳрро меафзоянд. инак мардуми соҳибхирад ва заҳматдӯсти шаҳри Бохтар чун як панҷаи мустаҳкам бо ҳазорон ҳазор афроди ватандӯсту бедордил, ҷавонони худшиносу фозил, наврасони хушбахту бахтиёр ки вуҷудашон аз меҳру муҳаббати ёру диёр саршор аст, рӯ ба уфуқҳои наваёни таърих қадамҳои устувор мегузоранд. боиси хушнудӣ ва сарфарозист ки тавассути сиёсати дурандешона ва хиратмандонаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои муаззами миллат президенти муҳтарами мамлакатамон Эмомалӣ Раҳмон ва чораҳои роҳандозишудаи ҳукумати мамлакат вобаста ба сазовор пешвоз гирифтани ҷашнҳои 30-солагӣ ва 35-солагии истиқлолияти давлатӣ шаҳри Бохтар дучанд рушд ёфта танҳо тавассути нақшачорабиниҳо бахшида ба 30-солагӣ зиёда аз 270 иншоот мавриди истифодабарӣ қарор дода шуда буданд ва дар доираи омодагиҳо ба ҷашни 35-солагии истиқлолияти мамлакат зиёда аз 300 иншоотҳои таъиноти гуногуни иҷтимоӣ иқтисодӣ мавриди истифодабарӣ қарор дода хоҳанд шуд ки барои таъмини рушди бемайлони тамоми соҳаҳои хоҷагии халқ албатта мусоидаткунанда мебошад. шаҳри Бохтар бо меҳнати мардуми меҳнаткашу созандааш, бо насли ҷавону ҳунарманду бофазлаш рӯ ба сӯи фардо, рӯ ба сӯи уфуқҳои навини таърих ва қуллаҳои мурод қадам мениҳад.